намоишгоҳи байналмилалӣ ҳафтаи сабз дар шаҳри Берлини Ҷумҳурии Федеративии Олмон идома дорад. ҳайати Тоҷикистон бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати кишоварзии мамлакат ва ҷамъияти олмонии ҳамкории байналмилалии GIZ дар намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз иштирок доранд. Дар рӯзи сеюми намоишгоҳ дар павилёни Тоҷикистон миёни намояндагони бахши кишоварзии мамлакат ва як қатор кишварҳои иштирокчӣ мулоқоту гуфтугӯҳои судманд сурат гирифт. бояд гуфт ки солҳои охир таваҷҷӯҳи кишварҳои аврупоӣ ба маҳсулоти кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ба маротиб зиёд шудааст. сармоягузорӣ ба соҳаи кишоварзии Тоҷикистон бисёр муфид арзёбӣ гардида. зарфиятҳои мавҷуда имкон медиҳанд ки сармоягузорон даромади хуб дошта бошанд. афзоиши талабот ба озуқаворӣ, зарфиятҳои мавҷуда, қувваи кории арзон ва имтиёзҳое ки кишвар барои рушди соҳаи кишоварзӣ роҳандозӣ кардааст, имкониятҳои хубро барои сармоягузорӣ дар ин соҳаи муҳим фароҳам овардааст. дар намоишгоҳи мазкур намояндагони соҳаи кишоварзии мамлакат молу маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза, саноати хӯрокворӣ, нигораҳо аз гӯшаҳои зебоманзари Тоҷикистон, ҳунарҳои мардумӣ, маводҳои муаррифӣ имконоти сармоягузорӣ дар соҳаи комплекси агросаноатии мамлакатро муаррифӣ доранд. меҳмонони намоишгоҳи байналмилалӣ ба гӯшаи Тоҷикистон мароқи хос зоҳир намуданд. باعث واقعا افتخاره که در آلمان، در برلین پایتخت آلمان همچین نمایشگاهی برگزار میشه که تاجیکستان این امکان رو داره بهترین محصولات خودش رو عرضه بکنه برای بازار آلمان. واقعا خوشحالی کننده است. تاجیکستان به پیش. Мы каждый год приходим на Грюн и Вога. Она напоминает нам, ну, скажем так, выставку достижений народного хозяйства. Очень нравятся еще те вещи, что здесь проходят концертные программы. И тогда все в национальных костюмах, национальные песни, все, что это звучит на их родном языке. И, конечно, это очень замечательно. намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз дар шаҳри Берлини Ҷумҳурии Федеративии Олмон то санаи 27 январи соли 2026 идома меёбад. намоишгоҳ платформаи тиҷорати байналмилалӣ барои кишварҳо, минтақаҳо ва ширкатҳои молиистеҳсолкунандаи тамоми ҷаҳон ба ҳисоб меравад, ки кишварҳои иштирокчӣ молу маҳсулоти худро дар ҳудуди бозори Аврупо муаррифӣ менамоянд. یک سال به یک ماه میشد هفته سبز او اشتراک میکنیم سیمی سال است اشتراک میکنیم هر سال زیاد شده رفته ساز است طلبات اینو برای میوگی تاجیکستان خیلی زیاد است. ما هنرمندا تصمیم گرفتیم که در سال 2026 در هفته سبز هنرهای مردمی را همچون با کارکردی خاک و پخته و اینا را معرفی کنیم. ما چیزای دستلوزی خودمون را با استحصال پخته تازه می باشند پیشکشی آلمانیا کردیم. هنرهای مردمی و چیزهای جالبی که از دولت ما به برلین به نمایش آوردن همه این رو تماشا کردم و یک خیلی لذتی هم بردم، چون که من مدتی 2 سال است که در آلمان هستم، در اینجا یعنی تحصیل میکنم و ما جوانان باید فرهنگ لباسهای ملی خودمون رو، یعنی فرهنگ تاجیکی خودمون رو باید که حفظ کنیم و با جهانیان نیز معرفی کنیم. иштирок ва муаррифӣ ҳарчи бештари имконоту захираҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон дар он ба маврид буда, ширкатҳои ватанӣ ва меҳмонон имкон пайдо намуданд, ки бо намояндагони бахши давлатӣ ва хусусии ҷаҳонии кишоварзӣ оид ба пешрафти соҳа вохӯрию суҳбатҳо доир намоянд. намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз як аз муҳимтарин намоишгоҳҳои ҷаҳонӣ дар соҳаи озуқаворӣ, кишоварзӣ ва рушди устувор ба шумор меравад. ин чорабини ҳамасола дар шаҳри Берлин доир мегардад ва ин сол аз таъсису баргузории он 100 сол сипарӣ гардид ва ин сол гӯшаи Тоҷикистон дар даромадгоҳи асосии ин намоишгоҳ ташкил карда шуд, ки ҳар нафаре ки вориди инҷо мешавад аз гӯшаи Тоҷикистон дидан мекунад ва тибқи пешгӯии дастандарткорони ин намоишгоҳ эҳтимол аз ин намоишгоҳ ки давоми як ҳафта идома меёбад ҳудуди 1 миллион нафар боздид кунанд. ҳофизи Маҳмадалӣ, шаҳри Берлин, Ҷумҳурии Федеративии Олмон, ҷаҳоннамо.